маитро хонам, ба фикрам шумо мешиносед. Як бор вохӯрда будем, шиноси наздикам набуд. мегӯянд ки ӯ наша ҷалоб буд. инашро ман намедонам. ҳамдарди маро қабул кунед. рӯзи хуш явуз. اوه خدایا. اوه جناب عمر، شما را اینجا دیده حیران شدم. метавонед маро явуз ном баред? як лаҳза. гӯш мекунам. قماندان این координатҳо бисёр координатҳои муҳими берун аз марз мебошанд. ба устод хабар деҳ, гӯй ки ӯ ниҳодҳои дахлдорро хабардор кунад. хуб قماندان. инҳо ҳама дӯстони шумоянд? دوستان دیرینه من. барои як заргари оддӣ чунин дӯстонро доштан шубҳаовар менамояд. одамони шубҳаовар саволҳои шубҳанок дод истоданд. чӣ шуд, шумо нороҳат шудед? гӯш кун, маротибаи гузашта туро бо одобона фаҳмонда будам, вале нафаҳмидаӣ. дафъаи дигар туро ин гуна бо одобона намефаҳмонам. дар ёдам ҳаст охирин одаме ки маро таҳдид кард ҳозир дар зери хок мебошад. ҳозир ӯ хӯроки кирмҳо шудааст. ту чӣ нияте дорӣ ва ту ба ин ҷавоб медиҳӣ? бин писарҷон, дар тобут чӣ навишта шудааст? яъне ҳамаи мо чашандаи маргем. шояд дар тобути навбати ту ҷой гирӣ. истесамӣ, нахуст шуморо равон кунем, баъд он сӯяшро мебинем. ҳаминҳоянд узви дастаи шумо. явуз, бирав аз ин ҷо. шояд шумо ягон коре кунед ва ягон ҳодисае рух диҳад ва дар натиҷаи он як сарбози оддӣ бимирад. саратро аз дигар ҷою танатро аз дигар ҷо мебардоранд. дониста бигир. чӣ мегӯяд? ин ҳаёт ба дилам задаст мегӯяд. ба фикрам зистан намехоҳад. ҷерҷӣ, ин одамро дидӣ, малламӯй? дидам. ӯ кист? ӯро ҳатман куштан лозим. ин кор ба ӯдаи ман ҳал мекунам. номи ӯ явуз карасу аст. ӯро бо номи умар гиюнай ҳам пайдо карда метавонам. хаёли ман меравам, ту гӯш кардан гир. хуб шудааст قماندان. вақт кам аст бачаҳо. дарҳол сари мақсад меоем. шумо бояд ки фавран ба марзи кишварамон биравед. чӣ шудааст قماندان؟ ба мо хабар расид ки яке аз гузаргоҳҳои марзиямон мавриди ҳамлаи мусаллаҳона қарор мегирад. кадом гузаргоҳ бошад? ҳамон гузаргоҳе ки релифаш мураккаб аст. пештар ба он ҷо касе наздик шуда наметавонист. бо эҳтимоли зиёд онҳо мақсад доранд ки ба гузаргоҳи болоӣ ҳамла кунанд. хабар аст ки дар он ҷо моҳорибаҳо идома меёбанд. террористон аз лонаашон баромадан мехоҳанд. мо ба ин